бо мақсади татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ корҳои назаррасе анҷом дода бошанд ҳам боз дар ин самт фаъолиятро ҷонок намуда моҳияти қонуни мазкур ва дигар қонунҳои танзимкунандаи реҷаи шиносномавиро ба шаҳрвандон мефаҳмонанд. аз рафти ҳамин гуна чорабиниҳо дар ҳудуди вилояти Суғд маълумот гиред. бо дастури вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода, масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти милитсия дар маҳалҳои истиқоматӣ ва ташкилоти корхона бо шаҳрвандони касбу кори гуногун корҳои фаҳмондадиҳиро вусъат бахшида, нозирон ва роҳбарони аввали хадамот дар самти дастраснамоии шиноснома мушкилоти ҷойдоштаро баррасӣ ва ба шаҳрвандон маслиҳатҳои ҳуқуқӣ медиҳанд. ин раванд таҳти назорати сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ қарор дошта, сохторҳои минтақавии хадамот вазифадор шуданд ки мунтазам ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ саҳмгузорӣ намоянд. асосҳои қабул намудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ва омилҳои аз даст додани шаҳрвандӣ, фаҳмонидани меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, тартиби иваз намудани шиносномаҳои намунаи соли 1996 ба намунаи соли 2014, саривақт таъмин намудани шаҳрвандони ба синни 16-солагӣ расида бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон аз мавзӯъҳоест ки мунтазам зимни вохӯриҳо матраҳ мешавад. дар минтақаи Суғд чунин вохӯриҳои муфиди хизматӣ ҷараён дошта, хизматрасонии кормандони хадамоти шиносномадиҳӣ талаботи аҳолиро қонеъ мекунад. ҳамин қадар ғамхорӣ карда ба мо эътибор доданд ки соҳиби шаҳрвандии Тоҷикистон шудем. кӯшиш менамоям ҷавобан ба чунин ғамхорӣ дар пешрафти ҷумҳурӣ саҳм гузорам. yana xalqimizga xizmat qilishga. Men Isroil Falsher Mavlanovich 10 yildan beri hujjatim noto'g'ri. 10 sol in jonib behujjat budam. Дар ҳаққи мо бар ин инсонҳо дилсӯзӣ карда қонун бароварданд ки имрӯз соҳиби шиноснома шудем. кормандонеро ки дар татбиқи ин қонун саҳм гузошта ба мо роҳнамоӣ карданд, ташаккур мегӯям. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, баъди мавриди амал қарор гирифтан 18 декабри соли 2019 аллакай вазъияти шаҳрвандии чандин нафарро хуб гардонида соҳиби гувоҳномаи иқомат шуданд, ки дар идома шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст хоҳанд овард. имрӯзҳо дар хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилояти Суғд нафарони таҳти амали қонуни афв қарор гирифта, муайяну қабул ва аз сабукиҳое ки қонунгузор муқаррар кардааст баҳравар ва дар вазъияти тантанавӣ соҳиби ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ мешаванд. ман шаҳрванди O'zbekiston будам. 12 сол шуд ман хонадор шудам. то ҳамин рӯз ман 12 сол шуд ки ман бе ҳакимит шуда будам. ман ташаккур мекунам президентомо ба мона имрӯз дастгирӣ кард. мо имрӯз ҳуҷҷатдор шудем. ба иттилои масъулини корбарӣ дар ин самт имкон додааст ки дар қаламрави ҷумҳурӣ зиёда аз 700 нафар мавқеи шаҳрвандии худро муайян ва барои ба даст овардани шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ба хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирӣ муроҷиат намоянд. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳад ки 46 нафар шаҳрвандон зодагони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя ки то ин дам баъзе аз онҳо шаҳрвандии ягон кишварро ба даст наоварда буданд, бо татбиқи меъёри қонуни мазкур соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ гардиданд. хадамоти шиносномадиҳӣ аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки меъёри сабукидиҳандаи қонунро самаранок истифода баранд ва ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқӣ ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба хадамотҳои шиносномавии маҳалли зист муроҷиат намоянд.